дар ҳоле ки ҳазорҳо муҳоҷири тоҷик имкони бозгашт ба ватанро ҷустуҷӯ доранд, ин раванд арзиши меҳнати мардикоронро сард кардааст. хуруҷи бемории COVID-19 ба иқтисоди тамоми кишварҳои ҷаҳон таъсир гузоштааст. Арӯзу ҳамин карантин дега ҳам ҳамин кору ҳам аст сено пас шидага. Пеш зур буд, пеш 170 то 200 сом рӯзи корӣ мерафтан, ҳозир то 30 сом то 20 сом. корҷӯён мегӯянд ҳоло розӣ ҳастанд бо қимати 2 баробар камтар ҳам кор кунанд. аммо бо ин вуҷуд ба гуфтаи онҳо кор пайдо намешавад ва рӯзҳо мунтазири кордеҳ мемонанд. одам истор шида кор нест, як кор мешавад ҷанҷол даъво мешавад. ба гуфтаи бархе коршиносон, мақомоти кишвар бо таҳияи барномаҳои махсус бояд корҷӯёнро ба шуғл таъмин намоянд. то ҳол дар тоҷикистон қариб ҳар моҳ як маротиба, 3 моҳ як маротиба бисёр ярмаркаи кории ҷойҳои холӣ гузаронида мешавад, лекин аз сабаби он ки маоши он ба мардум қонеъкунанда нест, ин ҳама вакансияе ки дар бозори меҳнат пешниҳод карда мешавад ниҳоят гӯем талаботи кам дорад. ҳарчанд коршиносон таҳияи як барномаи коркардшудаеро барои ҷалби муҳоҷирони бозгашта муҳим меҳисобанд, аммо масъулони вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Тоҷикистон аз шарҳи чунин барномае худдорӣ мекунанд. дар вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Тоҷикистон касе ҳозир нашуд ки дар бораи ҷалби муҳоҷирони бозгашта ба ҷойҳои кор ба мо маълумот диҳанд. дар ин ниҳод нахуст аз мо номаи расмӣ хостанд, аммо баъд аз он ки номаи расмиро дастрас намуданд, гуфтанд ки онҳо танҳо баъд аз фаъолияти нумоҳаашон дар ин бора суҳбат хоҳанд кард. нигаронии корҷӯён аз якбора коҳиш ёфтани нархи корашон дар ҳолест ки ба қавли масъулони сафорати Тоҷикистон дар Русия, шумори муҳоҷирони бозгашта аз ин кишвар ба ватан аз моҳи март то ин дам 30,000-ро ташкил додааст. инчунин ба иттилои мақомот аз рӯзи 16 то 30 сентябр барои бозгашти шаҳрвандони Тоҷикистон аз Русия 71 парвози дигари чартерӣ ё ғайринақшавӣ ташкил шудааст.